Энтони Блинкен ва Сергей Лавров, вазирони корҳои хориҷии Амрико ва Русия дар мулоқоти рӯбарӯ дар Женева ҳамин лаҳзаҳо буҳрон дар Украина ва афзоиши нигарониҳо аз ҳамлаи эҳтимолии Русия ба Украинаро баррасӣ мекунанд. Рӯзи панҷшанбе Энтони Блинкен Русияро ҳушдор дод, ки агар нирӯҳояш ба қаламрави Украина гузаранд, паёмадҳои сангине барои Русия хоҳад дошт. Русия ки тақрибан 100 000 сарбозашро дар марз бо Украина мустақар кардааст, эҳтимоли омодагӣ ба ҳамларо рад мекунад. гуфтугӯҳо дар Женеваро ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ пайгирӣ дорад. Зарангез, сабаби ба ин ҳол расидани буҳрон чи аст? бале хиромон, президенти Русия Владимир Путин ҳамеша таъкид кардааст ки мухолифи ба узвияти НАТО пайвастани Украина мебошад. умуман Русия ба қавли мақомоташ аз тавсияи ин паймони низомӣ ба шарқ нигарон аст, чун наздик омадани НАТО ба сарҳадҳои худро хатаре ба амнияти худ медонад. НАТО ин гуна тақозоҳои Русияро қабул надорад. дирӯз раиси ҷумҳури Амрико Ҷо Байден гуфт ки мумкин аст Русия ба Украина ҳамла кунад, вале ба гуфтаи ӯ ҳамтои русаш ҳанӯз дар мавриди ҳамла тасмим нагирифтааст. Байден гуфт ки дар сурати ин ҳамла Русия ба таҳримҳои сахте дучор мешавад ва мумкин аст бонкҳояш аз ҳаққи муомила бо доллар маҳрум шаванд. мулоқоти дипломатҳои аршади Амрико ва Русия дар пайи интиқодҳои шадиди тарафайн сурат мегиранд. ҳамзамон Амрико талош дорад пуштибонии муттаҳидони худро барои таҳрими Путин дарёфт кунад. ва Зарангез, вокуниши муттаҳидони Амрико то ба ҳол чӣ будааст? бале, вазири корҳои хориҷаи Амрико Энтони Блинкен рӯзи панҷшанбе дар суҳбат бо мақомоти Бритониё, Фаронса ва Олмон дар Берлин гуфт ки агар Русия ба Украина ҳамла кунад, таҳдиди ҷанги густардае ба миён меояд. ӯ ҳамчунин гуфт иҷоза додан ба Русия барои нақзи ин усулҳо ва бемуҷозот ҳамаи моро ба замони бисёр хатарноку нооромтар мебарад, ба замоне ки ин қора ва ин шаҳр ду тақсим шуда буд ва маҳалҳои бесокине тақсим шуда буд ки сарбозон гаштзанӣ мекарданд ва таҳдиди ҷанги саросарӣ болои сари ҳама овезон буд. мехоҳам ба тамоми ҷаҳон паёме бирасонам ки ин усулҳо дар хатаранд ва ин паёмадҳои фалокатборе хоҳад дошт. масъулини вазорати хориҷаи Амрико гуфтанд ки Энтони Блинкен барои коҳиши танишҳои якҷоя бо вазири хориҷаи Русия роҳи ҳалро меҷӯянд. ҳамзамон Анналина Байербок, вазири нави умури хориҷаи Олмон низ дар Берлин ба Энтони Блинкен ваъда дод ки алайҳи ҳама гуна таҷовузи Русия бар зидди Украина иқдоми фаврӣ хоҳанд кард. пеш аз ҳама ин иқдомот ба гуфтаи ӯ метавонад паёмадҳои иқтисодӣ дошта бошад. Лиз Террас, вазири умури хориҷаи Бритониё, низ аз Путин хост ки пеш аз роҳ додан ба хатои бузурги стратегӣ аз Украина берун шавад. дар аввали ҳамин ҳафта Бритониё эълон дод ки барои омӯзиш ба Украина нирӯи бештаре мефиристад. дар музокироти ҳафтаи гузашта миёни ғарб ва Русия пешрафте ҳосил нашуда буд, чун ғарб иҷрои бархе аз дархостҳои Москавро ғайриимкон номида буд. ташаккур. Зарангези Наврӯзшоҳ буд бо охирин хабарҳо аз муколамаи вазирони хориҷаи Амрико бо Русия ки мавзӯи Украина ва эҳтимоли ҳамла ба ин кишвар аз ҷониби Русия дар меҳвари ин гуфтугӯҳо